берадной гафи мара фуромӯш накун. Чӣ мақсади дорӣ, чӣ плани дорӣ дар оянда, чанд қа даромад дорӣ, чанд қа боигарӣ дорӣ, бо кӣ рафтуомад дорӣ. И гапҳоро и секретора ба ҳеҷ ка нагӯ, ҳатто дар хонагиётон нагӯ, темболи дар ҳамкорот нагӯ. Як гапа нақлтон мекунем, бо диққат фақат гӯш кунед. Як зимистони хунук дар ҷангал як саг дар қапи гиргои гишна мезанад. Гирго ки гишна ки ҳастанд меган биё сага мехӯрем. Саг ба ово пешниҳод мекунад ки шумо мара нахӯрен, ман шумо дар рамаи гӯспандора нишон метам, тарзи чӣ хел шикор кардани гӯспандора нишон метам. Гирго дар ҳамин вариант розӣ мешаванд, мераванд гӯспандора шикор мекунанд, шикамакҳошон сер мешавад. Ҳамин хел саг қатъи гирго ҳамкорӣ мекунанд муддати 2 сол. Як зимистони хунук дар ҷангал гирго гишна мемонанд, дигар рамаи гӯспандора намеёванд. Баъд маслиҳат мекунанд ки сага мехӯрем. Сага мехӯранд, устухоноша таи хок мекунанд, дар ҳамун гӯруш мекунанд, дар ҳамун санги шер менависонанд. Баъд дар поёни шер меган чӣ бинависонем, аз номи ки ҳамин шер. Як таш мегӯяд ки аз номи дӯстош, дигари гирд мегӯяд ки чӣ хел ай номи дӯстош, агар и дӯсти мо мебуд мо иро намехӯрдем. Хай мега ай номи душманаш, дигариш мега чӣ хел ай номи душманаш, мега и агар душмани мо мешид, мега мо 2 сол қатъи як пора гӯшта ҳамакаса хӯрдем, а якдигар мо хафа набудем, мақсад и душмани мо ҳисоб намехӯрад. Баъд гирго маслиҳат мекунад ки аз номи ҳамкорот, мақсади ҳамин гап чӣ коре мекунӣ намекунӣ, як рӯза чанд та савдо мекунӣ намекунӣ, дар ҳамкори барат нагӯ, барои ки ҷои ҳамун саг да ту мешавад. ҳози замона бо ҳамин хелшидагие ки бисёри мардуми мо дар хурсандии интернет сарфакати соҳиби як чӣ мешавад намешавад. Барои ҳам қадар чанд қадари даромад кор мекунӣ бародарҷон, дар ягон кас нагӯ. 1 сум кор мекунӣ, дар ягон кас нагӯ. 10,000 сомон кор мекунӣ, дар ягон кас нагӯ. Сарахта хам ки коракота кадам. ҳанотон ба худо худтон эҳтиёт кунед.